Салом, хуш омадед ба Инглишкада. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Мо дар имрӯза дарс барои шумо якчанд муҳовараҳои беҳад серкорбудро омода намудем, ки онҳоро метавонед рӯзона истифода баред. Ҳатман дар канал обуна шавед ва видеоҳои моро лайк гузошта дастгирӣ намоед. Пеш аз оғози дарс мехоҳам барои шумо моҳи шарифи Рамазонро муборакбод гуфта, тансиҳатӣ ва хонаободӣ ва зиндагии пурбаракатро барои ҳар яки шумо таманно дорам. Taking the subway. Taking the subway. Бо метро рафтан. Dialogue 1. Муҳовараи якум. Can I have two tickets? Can I have two tickets? Метавонам ду чипта бигирам? To which station? To which station? Ба кадом истгоҳ меравед? Oh, we are going to the art gallery. Which subway should we take? Or we are going to the art gallery. Which subway should we take? Ва мо ба галереяи санъат меравем. Мо бояд ба кадом метро равем? Take the line 5 and transfer to line 1 at the central bank. Take the line 5 and transfer to line 1 at the central bank. Ба хати 5 нишаста дар бонки марказӣ ба хати 1 гузаред. Okay, how many stops in total? Okay, how many stops in total? Хуб, ҳамагӣ чанд истгоҳ? 10 stops. This is the subway map. You can keep it in case of getting lost. 10 stops. This is the subway map. You can keep it in case of getting lost. 10 истгоҳ. Ин харитаи метро ҳаст. Шумо метавонед инро бо худ нигоҳ доред. Дар сурати роҳ гум задан аз он истифода баред. Thank you. How much are the tickets? Thank you. How much are the tickets? Ташаккур. Нархи чиптаҳо чӣ қадар аст? $2 each. $2 each. Ҳар яктои он $2 аст. Here you are. Here you are. Марҳамат. Here are your tokens. Have a nice day. Here are your tokens. Have a nice day. Ана нишонаҳои шумо. Рӯзатон шод бод. Dialogue 2. Муҳовараи дуюм. Excuse me, can you tell me how can I get a subway ticket? Excuse me, can you tell me how can I get a subway ticket? Бахшиш, ба ман гуфта метавонед, ки чӣ гуна чиптаи метро бигирам? Go to the auto machine over there. Go to the auto machine over there. Ба назди мошини автоматӣ, ки он ҷо ҳаст, биравед. I'm a newcomer here. Can you show me how to use it? I'm a newcomer here. Can you show me how to use it? Ман дар ин ҷо нав ҳастам. Метавонед чӣ тавр истифода бурдани онро ба ман нишон диҳед? Sure. You need two $1 coins. Put them in the slot and click the one ticket button on the screen. It's very easy. Sure. You need two $1 coins. Put them in the slot and click the one ticket button on the screen. It's very easy. Албатта, шумо бояд ду тангаи $1 дошта бошед. Онҳоро ба шикофӣ гузошта, аз экран тугмаи як билетро пахш кунед. Хеле осон аст. Okay, but I don't have any coins. Where can I get some? Okay, but I don't have any coins. Where can I get some? Хуб, аммо ман ягон танга надорам. Аз куҷо метавонам чанд танга бигирам? You can change some at the service center. You can change some at the service center. Шумо метавонед пулатонро дар маркази хизматрасонӣ иваз кунед. Can they take a $20 bill? Can they take a $20 bill? Онҳо $20 мегиранд? I think so, but you need to ask them. I think so, but you need to ask them. Фикр мекунам, чунин аст, аммо ба шумо лозим аст, ки аз онҳо пурсед. Okay, I think I can handle it. Thank you very much. Okay, I think I can handle it. Thank you very much. Хуб, фикр мекунам, аз ӯҳдааш мебароям. Ташаккури зиёд. Taxi service. Taxi service. Хизматрасонии таксӣ. Dialogue 1. Муҳовараи якум. Taxi. Taxi. Таксӣ. Get on, please. Where do you want to go? Get on, please. Where do you want to go? Лутфан савор шавед. Ба куҷо рафтан мехоҳед? Please hurry. I'm late. I need to be at the railway station in 20 minutes. Please hurry. I'm late. I need to be at the railway station in 20 minutes. Лутфан шитоб кунед. Дер мекунам. Ман бояд дар 20 дақиқа дар истгоҳи роҳи оҳан шавам. All right, sir. Take it easy. All right, sir. Take it easy. Хуб, ҷаноб, ором бошед. How exactly do you figure out the fare? How exactly do you figure out the fare? Шумо то чӣ ҳад роҳкироро аниқ карданӣ ҳастед? According to the kilometer rate, the first 3 kilometers are $10, and every kilometer extra costs you $2. According to the kilometer rate, the first 3 kilometers are $10, and every kilometer extra costs you $2. Мувофиқи ҳисоби километр, 3 километри аввал 10 доллар ва ҳар як километри иловагӣ 2 доллар арзиш дорад. Oh, I see. Oh, I see. Аҳ, фаҳмидам. Here we are, sir. Here we are, sir. Марҳамат, ҷаноб, расидем. Thank you. How much do I owe you? Thank you. How much do I owe you? Ташаккур, ман аз шумо чӣ қадар қарздор? You owe me $28. You owe me $28. 28 доллар. That's $30. Keep the change. That's $30. Keep the change. Ана 30 доллар, бақияро нигоҳ доред. Thank you. Thank you. Ташаккур. Dialogue 2. Муҳовараи дуюм. Hello. Hello. Салом. Hello, is this taxi service center? Hello, is this taxi service center? Салом, ин маркази хизматрасонии таксиҳо ҳаст? Yes, sir. What can I do for you? Yes, sir. What can I do for you? Бале, ҷаноб, ба шумо чӣ кӯмак карда метавонам? I'm going to the airport tomorrow. I want to book a taxi. I'm going to the airport tomorrow. I want to book a taxi. Ман пагоҳ ба фурудгоҳ хоҳам рафт. Мехоҳам таксӣ брон кунам. Okay, can you tell me when you need it? Okay, can you tell me when you need it? Хуб, ба ман гуфта метавонед, ки кай ба шумо таксӣ лозим аст? My flight is at 10 o'clock in the morning, so I think the taxi should pick me up at 7:30. My flight is at 10 o'clock in the morning, so I think the taxi should pick me up at 7:30. Парвози ман соати 10-и субҳ мебошад. Пас фикр мекунам, ки таксӣ бояд соати 7:30 маро бигирад. 7:30 a.m. No problem. Where can the driver find you tomorrow morning? 7:30 a.m. No problem. Where can the driver find you tomorrow morning? 7:30-и субҳ. Мушкиле нест. Ронанда пагоҳ шуморо аз куҷо метавонад бигирад? Rudaki Avenue, near чойхонаи Роҳат. By the way, do I need to pay any extra for my suitcases? Rudaki Avenue, near чойхонаи Роҳат. By the way, do I need to pay any extra for my suitcases? Наздикии чойхонаи роҳат дар хиёбони Рӯдакӣ. Ба ҳар ҳол, ман бояд барои чемоданҳои иловагӣ пардохт кунам? Yes, you are charged $1 a piece. Yes, you are charged $1 a piece. Бале, шумо барои ҳар як чемодан $1 пурсида мешавед. I see. Thank you. I see. Thank you. Фаҳмидам. Ташаккур. Calling for the lost. Calling for the lost. Барои чизи гумшуда занг задан. Dialogue 1. Муҳовараи якум. Emergency assistance. May I help you? Emergency assistance. May I help you? Ин ёрии таъҷилӣ аст. Ба шумо кӯмак лозим? I have just been robbed. Can you help me? I have just been robbed. Can you help me? Маро нав ғорат карданд. Мо метавонем бигӯем ки ё ки чизҳоямро дуздиданд. Маро кӯмак карда метавонед? Yes, are you injured, sir? Yes, are you injured, sir? Бале, ҷаноб, шумо ҷароҳат доред? No, I'm just scared. No, I'm just scared. Не, танҳо тарсидам. Stay calm, sir. Can you tell me your name and where you are? Stay calm, sir. Can you tell me your name and where you are? Ҷаноб, ором бошед. Ба ман ном ва дар куҷо буданатонро гуфта метавонед? My name is Said. I'm calling from blah blah. My name is Said. I'm calling from blah blah. Номи ман Саид. Ман аз фалон ҷо занг зада истодам. Please stay there. Our officers will meet you in less than 3 minutes. Please stay there. Our officers will meet you in less than 3 minutes. Лутфан онҷо истед. Афсарони мо ба шумо дар 3 дақиқа вомехӯранд. Thank you very much. Thank you very much. Ташаккури зиёд. Dialogue 2. Муҳовараи дуюм. What can I do for you, sir? What can I do for you, sir? Ҷаноб, ба шумо чӣ кӯмак карда метавонам? I lost my backpack. I lost my backpack. Ман ҷуздонамро гум кардам. Do you know where you lost it? Do you know where you lost it? Медонед ки кай онро гум кардед? About 20 minutes ago, I think. About 20 minutes ago, I think. Ба фикрам, қариб 20 дақиқа пеш. Can you still remember where you saw it last time? Can you still remember where you saw it last time? Ҳанӯз ба ёд оварда метавонед, ки охирон бор онро дар куҷо дидед? I put it down on that chair and after I came back from the toilet, it's gone. I put it down on that chair and after I came back from the toilet, it's gone. Ман онро дар болои он миз гузоштам ва вақте ки аз ҳоҷатхона баргаштам, он ҷо нест. Okay, don't worry, sir. We will take care of it. Now, could you let me know your name? Okay, don't worry, sir. We will take care of it. Now, could you let me know your name? Хуб, ҷаноб, хавотир нашавед. Мо онро дида мебароем. Ҳоло бошад, номатонро ба ман гуфта метавонед? Ҳабибулло Қудратов. Ҳабибулло Қудратов. Your cell phone, sir? Your cell phone, sir? Ҷаноб, рақами телефони мобилиатон чӣ? 927450888. 927450888. 92 745 08 88. Okay, we will let you know when we find it. Okay, we will let you know when we find it. Хуб, агар онро пайдо кунем, ба шумо тамос мегирем. Thanks a lot. Thanks a lot. Ташаккури зиёд. Хуб, тамошобинони азиз. Видеои мо инҷо ба поён мерасад. Агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. Боқӣ саломат бошед.